салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. қадамҳои устувор ба сӯи рақамҳои зебо аз ҷониби Криштиану Роналду идома дорад. шаби гузашта дастаи Ал-Наср дар доираи рақобатҳои элитаи Лигаи чемпионҳои Осиё ба дастаи Истиқлоли Теҳрон бозӣ дошт. Дар он ҷо бозингари навхарид Ҷон Дуран 2 гол зад ва Криштиану тариқи пеналти голи 927-уми худро ба самар расонид. барои расидан ба мақсади асосӣ 73 голи дигар лозим аст. дар ин баробар як далели аҷиби дигар аз оморҳои Роналду 2 рӯзи охир расонаӣ гардидааст. Криштиану аз ҳамин 927 гол қисми зиёди онро баъди 30 солагӣ ба ҳадаф расонидааст. то 30 солагӣ дар марҳилаи беҳтарини футболӣ ё худ овони ҷавонӣ 463 гол зада буд ва баъди 30 солагӣ то кунун 464 гол дорад ки ин дар сатҳи баландтарин қарор доштани бозингари португалиро исбот мекунад. ҳоло вақт барои голзанӣ аст ва мухлисонаш умед доранд ки ҳатман солҳои наздик Роналду ба омори 1000 даст меёбад. акнун T-Bank дар Тоҷикистон ҳам корти дебетии Blackро дастрас мекунад. тариқи кадом бонк ва чӣ гуна дастрас мешавад, видеоро то охир гӯш кунед. шумо дар Русия кору зиндагӣ мекунед ва ба наздиконатон дар Тоҷикистон мунтазам пул мефиристед. пас корти дебетии Blackро ройгон аз T-Bank дархост кунед. бубинед ки ин корт ба манзараи ватан чӣ қадар зебост. бо ин корт шумо метавонед интиқоли мусоиди байналмилалиро бе комиссия истифода баред. ба дархости ин корт ба шумо дигар лозим нест ки ба бонк равед ва дар навбат истед. пулро мустақиман тавассути барнома интиқол диҳед. гиранда пулро дар як лаҳза ба корт бо асъори миллӣ ба нархи одилона мегирад. шумо ҳеҷ гуна комиссияи пинҳониро пардохт намекунед. махсусан пайвасти обунаи пуро муфид аст. бо он шумо метавонед дар як моҳ то 50 000 рубл бе комиссия интиқол диҳед. илова бар ин бо ин корт шумо метавонед маблағро сарфа кунед. танҳо бо ин корт харид кунед. масалан дар мағоза ва дар охири моҳ шумо то 30% кешбек мегиред. яъне то 30% аз хариди шумо мустақиман ба корти шумо баргардонида мешавад. дар барнома шумо метавонед интихоб кунед ки барои кадом хароҷот то 30% кешбек гирифтан мехоҳед. пул бо рубл меояд ва шумо метавонед онро боз ба чизи дигаре харҷ кунед. инчунин дар барнома метавон забони мусоидро интихоб кард. забонҳои русӣ, узбекӣ, тоҷикӣ ва қирғизӣ дастрасанд. хадамоти пуштибонӣ тавассути телефон ва чат низ бо забони модарӣ кор мекунад. барои дархост кор лозим нест ки шаҳрвандии Русия, сабти ном ё ҳатто симкорти Русия дошта бошед. кортро метавон бо шумораи телефони хориҷӣ дархост кард ва онро дар Федератсияи Русия гирифт. танҳо дархост гузоред ва кортро ба шумо дар ҳамаи ҷои дар Русия мувофиқ ройгон мерасонанд. худи дархости кор низ ройгон аст. агар шумо дар Тоҷикистон зиндагӣ кунед, кортро метавонед дар шӯъбаҳои бонкҳои шарик, ташкилоти амонатии қарзии хурди матин ва эмин сармоя дархост кунед. ба пайванди дар тавсиф буда гузаред, корти Blackро аз T-Bank дархост кунед ва ба наздиконатон бе комиссия пул фиристед. як навори дигар аз футболи занонаи мамлакати Туркия ба қавле мода шудааст. сармураббии як даста аз болои автобус истода бозии шогирдонашро идора мекунад. 2 рӯз пеш дар мусобиқаи футболи занонаи дастаҳои туркӣ тими Eskişehirspor ба як дастаи дигар ки номаш мутаассифона дар расонаҳо нашр нашудааст бозӣ дошт. сармураббии ин даста Пинар Конжа дар бозии қаблӣ корти сурх гирифта буд ва ҳуқуқи ҳатто ба майдон ворид шуданро надошт. аз ин рӯ барои ӯ беҳтарин вариантро маслиҳат доданд. автобусро ба наздикии майдон оварданд ва мураббӣ ба болои он баромаду хеле роҳат драфти бозии шогирдонашро идора кард. на қонун вайрон шуд ва на маҳрумкунӣ нақше бозид. хулас рақобати мазкур ба иттилои бо ҳисоби 2-2 хотима ёфт, аммо муҳимтар аз ҳама бозиро набохтанд. баъди навори сармураббии дастаи занонаи Eskişehirspor дар болои автобус дар расонаҳои иттилоотӣ ба сифати шӯхӣ мавзӯи Пауло Фонсека муҳокима мегардид. чанде пеш сармураббии дастаи Лион Пауло Фонсека аз ҷониби кумитаи интизомии Лигаи Яки Фаронса ба муҳлати 9 моҳ аз бозиҳо маҳрум шуд. аз ин рӯ мухлисон шӯхикунон мегуфтанд ки ӯ метавонад аз идеяи болои автобус истифода барад. айнан баъди ҳамон навор Фонсека бозии шогирдони худро аз автобус идора мекард.
фақат фарқият ҳам ин ки Фонсека дар болои автобус не, балки дар дохили автобус буд. бозии аввалини баъди маҳрумшавии муқобили дастаи Нитса дуруст омад ки дар натиҷа тими Лион бо ҳисоби 2-0 ғалаба кард. мегӯянд ӯ аз дохили автобус доим бо ёрдамчиёни худ дар алоқа буд ва масъалаи тактикиву техникӣ ҳатман бо мувофиқаи ӯ дар майдон сурат мегирифт. дар охир коргардон ӯро дар минбари майдон бо ёрдамчиёнаш нишон дод ки аз ғолибият истиқбол мегирифтанд. акнун фаҳмидед ки услуби автобус ва худи автобус чӣ хизматҳое ба сармураббиҳои футболи муосир мерасонад. дар Барселона Войцех Шенсни мисле ки қалби ҳамаро тасхир кардааст. ӯро хурду бузург дӯст медоранд ва ҳатто бозие ки ӯ набошад аксарият тамошо намекунанд ва аз сармураббӣ талаб менамоянд ки ҳар бозӣ дар хати дарвоза ӯро гузоранд. то ҳатте эътибори Шенсни баланд аст ки раҳбарияти бошгоҳи Барселона дирӯз ба дарвозабон шартномаи ҳамкорӣ барои мавсими оянда пешниҳод карданд. каталониё мехоҳанд қарордоди ҳамкориро боз як соли дигар тамдид намоянд. ин пешниҳод баъди анҷоми мавсим ҳукми расмӣ мегирад. инам дар ҳоле сар зад ки охири мавсим қарор аст Марк Андре Терштеген ба ҳайат баргардад. аммо ба иттилои инсайдерон новобаста аз баргашти дарвозабони асосӣ сармураббӣ ва раҳбарияти бошгоҳ бештар ба Войцех Шенсни такя хоҳанд кард. ана ҳамин хел достон дар мавриди дарвозабоне ки аз футбол канор рафту сигоркаширо оғоз намуда ба зиндагии берун аз футбол қариб одат карда буд. аммо ҳоло дарвозаи яке аз беҳтарин дастаҳои дунёро ҳимоят мекунад. тақдири талхи Теви Бифума ҳоло сархати расонаҳои хабарист. ӯ дар дастаҳои Лас Палмас, Вест Бромвич, Алмерия, Гранада, Реймс, Бастия ва Эспаньол бозӣ карда буд ва охирин ранге ки ҳимоя намуд ин муддати 5 сол бо пираҳани дастаи Эспаньол ҷилва намудан буд. дар муддати солиёни дароз ӯ орзу дошт ки то муқобили Криштиану Роналду ҳадди ақал як маротиба бозӣ кунад ва ҳамин тавр карьераи худро ҷамъбаст намояд. кор ҳамин хел шуд ки соли гузашта ба ӯ як даста аз Эрон бо номи Истиқлол пешниҳоди ҳамкорӣ кард. ӯ дид ки Истиқлол имкони бо Алнаср бозӣ карданро дорад, зуд ба ин пешниҳод розӣ шуд. аммо баъд фаҳмид ки бечора иштибоҳи бузург кардааст. муқобили Роналду Истиқлоли шаҳри Теҳрон бозӣ мекунад, аммо дастае ки ӯ гузариш кардааст Истиқлол аз шаҳри Ҳузистон аст. тамоми орзуҳо бо як иштибоҳи хурд аз байн рафту Бифумаи бечора ба орзуи миллионсолааш нарасид. дирӯз бо алам навиштааст ки истиқлолҳои Эрон ҳатто рамзҳояшон ба ҳамдигар монанд аст. ман баъд фаҳмидам ки дар як мамлакат ду даста бо номи якхела баромад мекунанд. ман хеле ноумед шудам, гуфтааст Тефи Бифума. акнун ба хотири як иштибоҳи кӯчак маҷбур аст як сол дар Истиқлоли Ҳузистон бозӣ кунад. иттиҳодияи ассотсиатсияи футболи Аврупо УЕФА тасмим гирифт ки қабл аз бозии ҷавобии даври ҳаштякниҳоии Лигаи Чемпионҳо миёни дастаҳои Барселона ва Бенфика дақиқаи хомӯшӣ ба хотири гиромидошти табиби тими мизбон Карлес Миньяро Гарсия доир карда шавад. дар ин бора пойгоҳи хабарии Мундо Депортиво хабар додааст. вохӯрии ҷавобӣ миёни дастаҳо шаби 11 март баргузор мешавад. ёдовар мешавем ки Гарсия қабл аз оғози бозии даври 27 Ла Лига миёни бошгоҳи Барселона ва Осасуна даргузашт ва бозии дастаҳо лағв гардид. мавзӯи марги табиби Барселона дар Испания воқеан ки сартосарӣ шуд. аксарияти дастаҳо пеш аз бозиҳои худ ба хотири гиромидошти номи ӯ дақиқаи хомӯшӣ гирифтанд. ҳатто сомонаи расмии дастаи Реал бо як навиштаҷоти боалам ба дастаи Барселона изҳори ҳамдардӣ кард. хулас тибқи навиштаҷоти расонаҳои хабарӣ Карлес Миньяро Гарсия аз зумраи табибони пуреътибор дар фазои варзиши Испания буд ки ӯро хеле эҳтиром мекарданд. барои маблағ кор кардан аз пешгӯии футбол шумо метавонед ба телеграм-канале ки ман дар комментария закрепит кардаам даромада силкаи гузоштаи моро пахш намоед. дар аввалин пардохт шумо метавонед 8000 сомонӣ ба даст биёред. барори кор мо ҳама медонем ки чандин сол аст Карло Анчелоти ҳангоми рақобатҳои дастааш шумораи зиёди сақличҳоро истифода мебарад. сақлич дар таркиби худ мисли сигор никотин надорад ки бигӯем ба он одат кардааст ва онро партофта наметавонад. аммо журналистон дар ниҳоят дирӯз асрори онро фош карданд. инро аз худаш пурсиданд ки чӣ асроре дошта бошад. дар як мусоҳиба Анчелоти гуфт ки чаро ӯ ҳамеша вақти бозиҳо сақлич хоҳиданро бештар мекунад. ин танҳо як роҳи рафъи ҳаяҷон яъне стресс аст. баъзеҳо маро барои ин танқид мекунанд, аммо барои ман ин як роҳ аст. чунки вақте ки бозӣ сар мешавад набзи ман то 120 зарба дар як дақиқа зиёд мешавад ва ҳоло он 63 аст.
با احتمال زیاد خویدن ایساکلیچ به نبض من کمک میکند، گفته است کارلو آنچلوتی در صحبت با پایگاه خبری موندو دپارتیو. با همین تمام تا دیدار نوبتی خیر.